оё медонед ки дар кишвар барномаи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 таҳия мегардад. ин барнома кадом ҳадафу афзалиятҳоро дар бар мегирад? гурӯҳи корӣ барои такмили барномаи мазкур кадом масъалаҳоро баррасӣ карданд ва чаро ин ҳуҷҷат муҳим аст? салом, ин навбат дар ин бора хоҳем гуфт. моро пайгирӣ намоед. дар лоиҳаи барномаи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 ҳадафу афзалиятҳои рушди кишвар аз ҷумла рақамикунонӣ, рушди саноат ва зеҳнисунъӣ, рушди иқтисодӣ дар асоси навоварӣ, илм ва ихтироот, рушди сармояи инсонӣ ва дигар соҳаҳои муҳим инъикос гардидаанд. 24 июли соли 2025 дар вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон таҳти роҳбарии вазири рушди иқтисод ва савдо Завқизода Завқи Амин ҷаласаи гурӯҳи кории байниидоравии зинаи якум оид ба таҳияи барномаи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 бо иштироки роҳбарони вазорату идораҳои ҷумҳурӣ ҷиҳати муаррифӣ ва баррасии лоиҳаи барномаи миллии рушди Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 баргузор гардид. ин барнома то ҳол комил нашудааст ва гурӯҳи корӣ қадамҳои минбаъдаро дар машваратҳои оянда муайян хоҳад кард. барномаи миллии рушди Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 марҳилаи сеюми татбиқи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ба ҳисоб меравад. ҳадафи ин стратегия расидан ба рушди устувори иқтисодӣ, беҳбудии зиндагии аҳолӣ ва коҳиши сатҳи камбизоатӣ маҳсуб мешавад ва иборат аз се барномаи рушди миёнамуҳлат мебошад. аз ҷумла барномаи миллии рушди Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020, барномаи миллии рушди Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, барномаи миллии рушди Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030. умедворим маълумот муфид буд. гузоштани лайк, навиштани шарҳро фаромӯш накунед.